дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон зери ҳидояту дастгириҳои ҳамешагии варзишпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намудҳои бозиҳои миллии варзишӣ бахусус гӯштини миллӣ гӯштингирӣ аз нав эҳё шуда мунтазам рушд меёбад. Ин аст ки дар ҳар як иду ҷашнвораҳои миллию давлатӣ аз рӯи ин намуди варзиш мусобиқаҳои бошукӯҳи сатҳи гуногун доир карда мешавад. Гӯштини миллӣ гӯштингирӣ яке аз намудҳои маъмул буда, дигар намудҳои гӯштин аз он сарчашма мегирад. Гӯштингирӣ дар байни аҳолӣ мартабаи баланд дошта, ҷиҳати оммавӣ гардидани тарбияи ҷисмонӣ воситаи асосӣ ба ҳисоб меравад. пешвои миллат дар арсаи байналхалқӣ гӯштини моро ҷаҳонӣ кард. аҷдодои мо 1000 сол пеш мекарданд. агар оилада фарзанд таваллуд мешид, фарзанд гӯштин таҳсил карда медоданд. ин ҳамёра ҷавонони мо, халқи мо ба муносибати наврӯзи байнимилалӣ ҳамин ҷамъомадро ташкил кардем. дар ҷамъомади мо ҳамаи паҳлавонҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ай Хатлон замин, Кулобшар, Вахшон замин, Рахшон замин, Суғ ва Бадахшон ҳузур дорад. дар мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ ки дар яке аз мавзеъҳои зебои деҳаи оби Мукии ноҳияи Ёвон ташкил ва гузаронида шуд, беш аз 6000 нафар мухлисон ҷамъ омада буданд. дар мусобиқаи имрӯза паҳлавонони номии кишвар Зиёдулло Паҳлавон бо тахаллуси Дев ва Холмаҳмад аз деҳаи Дастгирак, Фирдавс аз шаҳри Кӯлоб ва Дадахон Паҳлавон миёни дӯстдорони ин намуди варзиш маҳбубияти бештар ва мухлисони зиёд доранд. байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. дар чорабинӣ низ 2 шоҳрҷоиза нақлиёти сабукрав гузошта шуда буд. нахуст барои ба даст овардани табақ яъне шоҳрҷоизаи аввал паҳлавонони шинохта Ильёс аз деҳаи оби Мукӣ ва Ҷаҳонгир аз шаҳри Душанбе дар рақобат шуданд, ки дар натиҷа бо як партофти зебо Ҷаҳонгир Паҳлавон тавонист ғолиб гардад. аммо довари марказ ин партофтро қабул накард. бо ҳамин шоҳрҷоизаи аввал насиби паҳлавонон нашуд. барои гирифтани шоҳрҷоизаи дуввум паҳлавонони номдори кишвар Фирдавс Паҳлавон бо Дадахон Паҳлавон бо ҳам сабқат намуда, бо гузашти вақт ҳардуи паҳлавон натавонистанд рақобати солим нишон дода бартарияти худро нисбати ҳариф исбот намоянд ва соҳиби шоҳрҷоиза гарданд. ҳамин натиҷагириҳо буд, ки ҳарду шоҳрҷоизаҳоро паҳлавонон натавонистанд ба даст оваранд.